барои тоҷико, узбеко, қирғизоям бошанд маълаш. Кор барои ҳама бародарони азиз. Барои ҳамин илтимос ҳамин наворро падлиса кунед ба дӯстони худ дар имо дурӯзаи падлиса кунед дӯстони азиз. Ногуфта намонам дӯстони азиз, кор бо фасад аст ки ин фасадам ҳамин дӯстони мо акои идиқул ташкил мекунанд. иншоалло меравед, корро мебинед, фасадро мақсад маъқул шавад, нархоятон корро сар мекунед иншоалло. ассалому алайкум ҳамватанони азиз. ин расмҳои ҷои кор ҳастанд. дӯстони азиз, метавонед видеоро то охир тамошо кунед, маълумоти пурра то охир тамошо кунед, падлиса кунед дӯстон. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, тамошобинони шабакаи иҷтимоии ютуб. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуридинов. имрӯз мо як эълон дорем, як объявление ҷои корӣ барои зиёда аз 20 нафар, 50 нафарам бошад мешавад иншоалло. ҷои кории мо якум деволзанӣ, манали яъне битон рехтан, кубаш 2500 рубле, разнорабочий. бародарони азиз, кор дар шаҳри Екатеринбург. ман номерҳои худамро зери видео мегузорам, телефон мекунед, мо дар тамос мешавем. ҷои кор кай адресотонам мақсад мезанед, мошин ҳаст, мошин рафта шуморо мегирад. агар иншоалло корро сар кардем, ҷои хоб ташкил мекунем. мақсад ҷои корро меравед, мебинед, бо ҳамроҳи акои идиқул гуфтагӣ шахс ҳастанд. ва деволзанӣ бошад, ҳамон одам мақсад бо як фирмаи дига аст ки зиёда аз 30 нафар бачаҳои мо кор карда истоданд. унҷа одам бисёр лозим аст. барои ҳамин дӯстони азиз, аз шумо як хоҳиш, касе ҳамин наворро тамошо мекунад, барои мақсад сабобам мешавад барои одамои бекор. ҳамин видеоро падлиса кунед дӯстони азиз, лайк гузоред, аз канали мо, канали фикри шумо подписатсия кунед дӯстони азиз. дастгирии шумо, пешравии мо иншоалло. дӯстони азиз, бо чӣ гуфтанӣ будам, барои плаш, насҷот плаш, ягон чи мақсад ягон ғам нахӯред, камтар кӯчагӣ гап мезанем, ягон переживат накунед. плаш дилпур аст. ин шахсҳоро ман хуб мешиносам. як бор дигар қайд кунам, кор дар шаҳри Екатеринбург. дӯстони азиз, ман ин шахсҳоро хеле хуб мешиносам. дӯстони азиз, насҷот ойлик, насҷот плаш переживат намекунед. куби битон гуфтем 2500 рубле, разнорабочий, пособник дакор. мақсад як мешавад ки як бригада ҷамъ шавед, мақсад 10 нафар ё 20 нафар, бо хеле хубтар мешавад иншоалло. бо чӣ гуфтанӣ будам, кор дар Уралмаш деволзанӣ. дӯстони азиз, мо як бор навор карда будем, чиз карда будем, номерҳои гузошта будем, телефон кунед, боз аз ин номерҳои чиз мекунам, зери навор мемонам. бо мо дар тамос бошед. деволзанӣ, қишти пухта, кирпич. дӯстони азиз, узбекҳоям метавонанд, бародари узбек телефон кунед. дӯстони азиз, кор барои тоҷико, узбеко, қирғизоям бошанд маълаш. кор барои ҳама бародарони азиз. барои ҳамин илтимос ҳамин наворро падлиса кунед ба дӯстони худ дар имо дурӯзаи падлиса кунед дӯстони азиз. хеле кори сабобро мегиред дӯстони азиз. як нафар бекор бошад, ба ҷои кор таъмин мешавад иншоалло. ин кори сабоб аст. дар охир гуфтаниам дӯстони азиз, канали фикри шумо, дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. фикри шумо моро барад ба қуллаҳо. фикру ақидаҳои худро дар зери видео нависед. мо фикру ақидаҳои шуморо мехонем, бо фикру ақидаҳои шумо ҳамроҳ мешавем иншоалло. худоҳофиз, дар амони аллоҳ бошед. ассалому алайкум. ассалому алайкум бор дигар дӯстони азиз. ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед, наварҳоро падлиса кунед, лайк гузоред. пешаки раҳмат. худоҳофиз. фикри шумо моро барад ба қуллаҳо.